Салом дӯстони азиз, инак боз як доставки нави мо. Дӯстони азиз, шумоям метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. 98 858 39 39. Хайр, рафтем видеоро то охир тамошо кунед. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти ту шодии ту муборак шавад. Рӯзи таваллуди ту муборак шавад, бахти ту шодии ту муборак шавад. Худо диҳад бароят умри дарозе, Худо диҳад бароят умри дарозе. Туя ҳама муборак шавад. Падари меҳрубон, модари меҳрубон, падари меҳрубон, ҷашни зодрӯзиятон муборак шавад. Илоҳим садсолаҳо умр бинед, ҳеҷ вақт рӯзи камиро набинед, ҳамеша дар дил чӣ орзу ки мепарваред, ҳамаш ҷомаи амалӣ пӯшад. Ин табрикот аз номи ҳамаи фарзандонатон Шералӣ, Йигиталӣ, Шаҳзодҷон ва қайни сингилатон Дилнура Дилором аз шаҳри Россия шуморо табрик мекунам ва аз забони фарзанди шумо гуфтаниям ки падарам шоҳсутуни хонаи ман, дару дарвозаи кошонаи ман. Падари меҳрубон, боз як бори дигар ҷашни зодрӯзӣ муборак шавад. Ин табрикотнома аз номи ҳамаи фарзандонатон ва инчунин ин ширинӣ барои шумо аст. Мисли ҳамин ширинӣ ҳама вақт ширин бошед. Марҳамат. Ва инчунин ин гули тару тоза барои модарҷон аст. Мисли ҳамин гул ҳама вақт гулгул шукуфон гардед, модари меҳрубон. Зиндагӣ беорзу ширин набуд, зиндагиро орзу ширин намуд. Фарзанди шумо орзу карданд ки илоҳим ҳар дуатон садсолаҳо умр бинетону ба сари фарзандон соябон бошед. Марҳамат, модари меҳрубон. Анакнун якта хушрӯкара сурат гирим, а? Кани?